салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин дар ютуб ва ба шумо гуфтаниям ки навигариҳои зиёд дорам дар ин соли 2022, яъне ки январи 2022. метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. баъзе ки саволҳо, агар аз видео чизе нофаҳмо шуд, саволҳои худро дар поёни видео дар комментария нависед. вақт шавад ман ба саволҳои шумо ҷавоб менависам. фақат як чизро бояд ба шумо фаҳмонам ки ба саволҳои такрорӣ ман умуман ҷавоб намедиҳам. ман ҳамаи саволҳои шуморо мехонам дар комментариҳо. ягон савол нохонда намемонад, аммо вақте мебинам ки савол такрорӣ аст, ҷавоб наменависам дар комментария ё дар видеои нав ҳам он саволи шуморо ҷавоб намедиҳам, чунки видео дорам дар бораи вай. имконият надорам ки ба ҳар як савол такроран видео кунам ё дар поёни видео комментария ҷавоб нависам. барои ҳамин худи шумо метавонед ки истифода баред. ва инро гуфтаниям ки нафарони зиёд савол медиҳед, саволҳо такроран мешаванд. чандин бор ба шумо гуфтам, нишон додам, боз такроран нишон медиҳам. вақте дар ҳамин канали ман медароед, марҳамат, аз бари боло мана болои ҳамин настроид вид канал мана бине видео навиштагӣ. анами калимаи видеоро амхе ки зер ки кардед, вақте калимаи видеоро шумо ки зер ки кардед, видеои ман қатор мераванд. зиёд видеои ман ҳамаш рақам доранд. аз якум видео то охир видеои ман рақам дорад. бинед, масалан бинед, рақам аст, анамино рақам аст. тамоми видеои ман рақам дорад. шумо метавонед ки видеои манро анахе қаторак бинед, яъне падряд бинед. вақте инсонҳое ки аз бари боло калимаи видеоро зер намекунанд, як видеои манро мебинанд, 10 видеои дигар одамро мебинанд. баъд ба ман мегӯянд ки апа, хола, мо ҳамун видеои даркорие ки шумо гуфтед наёфтем, ҳамун видеои шумо нестад, шумо онро видео накардаед. ана бинед, бо рӯи рост ба ман чунин мегӯянд. барои ҳамин боз ман такрор кардам барои шумо ки аз бари боло калимаи видеоро зер кардед, видео қаторак падряд ки баромаданд. ман шуморо намегӯям тамоми видеоро тамошо кунед. кадом видеое ки ба шумо лозим аст, оиди переселения, оиди гражданства, оиди РВП, оиди масалан вид на жительство, оиди бекор кардани гражданства, бекор кардани вид на жительство РВП, оиди аризаҳо, бланкаҳо, тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ ман ба забони тоҷикӣ дар асоси қонун видео када пешниҳод кардам. шумо метавонед ки ҳамонро худатон ёфта бо диққат гӯш кунед ва истифода баред. чизе ки агар дар видеои ман набошад, ман медонам чӣ нест, метавонам ки видеои нав карда ба шумо пешниҳод кунам. ғайри ин ба шумо гуфтаниям ки навигариҳое ки шумо гуфтед дар бораи масалан квота, бисёр нафарон саволҳои зиёд дода буданд порсол. квота моҳи январ дар Москав ва дар Санкт-Петербург баъди 10 январ маълум мешавад кадом рӯзҳо квота ариза қабул мекунанд. аризаҳои шаҳрвандонро қабул мекунанд барои гирифтани квота. тақсимоти квота сар мешавад баъди 10 январ. рӯзаш муайян шуд. марҳамат, ман имконият дошта бошам эълон мекунам, имконият дошта бошам сайти асосӣ дароед. дар ҳамин видео ман сайтҳои МВД Русия дорам. метавонед даромада худатон бинед, ҳамаш маълум аст кадом рӯзҳо квота аз соат чанд то соат чанд аризаҳои шаҳрвандонро қабул мекунанд. шумо метавонед ки ариза според, квота гиред, квота чӣ аст, чӣ гуна ҳуҷҷатҳо пешниҳод мекунед. видео дорам, марҳамат бинед, ман такрора намегӯям. вақте инсон квота ки гирифт, ҳатман РВП мегирад. баъд РВП ҳам хел вид на жительство ва гражданство мегирад. кӯшиш аз шумо вобастагӣ дорад. шумо кӯшиш кунед, ҳамашро метавонед гирифта. чунки зиёд инсонҳо аз мо маслиҳат гирифтанд, аллакай баъзеа шаҳрванди Русия шуданд. чунки онҳо кӯшиш карданд, чунки онҳо фаҳмиданд, гӯш карданд чӣ кор кардан лозим. ғайри ин гуфтаниям, ғайри квота боз навигарӣ ба шумо гуфтаниям ки яъне 27 декабр 2021 сол, яъне баъзеҳо медонанд, баъзеҳо намедонанд, 120 нафар аф, яъне амнистия шуданд. нафароне ки бо административни правонарушения, яъне ҷарима шуда буданд, протокол шуда буданд, запрет шуда буданд, айни ҳол дар Тоҷикистонан ё дар Русиян, онҳо яъне аф шуданд, амнистия шуданд. аммо фақат шумо дар ҳамин канали ман бинед, даромада видеое ҳаст ки метавонед худатонро тафтиш кунед шумо яъне дар амнистия шудед ё нашудед, маълум аст. запрет ҳастед ё нестед, онҷо маълум аст. аз ҳамон видеои ман метавонед истифода баред. ғайри ин гуфтаниям ки МВД агар шуморо кушода бошад, баъзеҳо ФСБ маҳкам аст, аз тарафи ФСБ, аз линияи ФСБ маҳкам аст. шумо барои ҳамин бо видео аст дар канали ман метавонед ҳамон ФСБ муроҷиат кунед, ариза пешниҳод кунед ба воситаи интернет электрони почта. аз ФСБ аниқ ҷавоб мегиред. аз МВД ни ҷавоб гирифтед, аз ФСБ ҳам ҷавоб гиред, баъд сафари Русия кунед. мабодо агар МВД кушода бошад, ФСБ маҳкам бошад, шумо дар аэропорти ҳамин Русия ки дохил шудед, аз тарафи ФСБ пагранвойско боз шуморо мегардонанд. барои ҳамин инро бояд фаромӯш накунед. видео ҳастанд, марҳамат бинеду истифода баред. ва ғайри нафароне ки РВП вид на жительство доштед ва регистрация шумо агар
то 31 ҳамин декабри 2021 сол регистрация шумо продлит нашуда бошад, инро бояд донед ки продлит намешавад. ва нафароне ки баъди 30 сентябр то 30 сентябр легализация ҳуҷҷатҳо буд, саволҳо зиёд шуда истоданд. баъди 30 сентябр, октябр, ноябр ягон ҳуҷҷат накардед, то 30 сентябр легализация накардед, регистрация накардед, патент накардед, ҳатман хориҷ мешавед. инро бояд донед. ва қонуни нави дигар, навигарии нави дигар ҳамин аст ки ҳозир лоиҳа, яъне законопроект пешниҳод шуда истодааст ки 2022 сол шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон яъне боз афв шаванд, амнистия шаванд. инро яъне пешниҳод кардан аз тарафи кормандони махсус, пешниҳод кардан аз тарафи Леонид Калашников ки вай доир ба ҳамин муҳоҷирон аст, пешниҳод шудааст ҳама тарафа. агар ки ҳамин ба назар гирифта шавад, яъне ки аз тарафи Гостума ва аз тарафи роҳбари давлат ба назар гирифта шавад, дар соли 2022 сол зиёд боз шаҳрвандони Ӯзбекистон, Тоҷикистон яъне афв мешаванд, амнистия мешаванд. яъне нафароне ки ҳуҷҷатҳои қалбакӣ доштанд ё ҳуҷҷатҳои онҳо муҳлати онҳо гузашта буд, ҳатман афв мешаванд ва вориди Русия мешаванд. ва ғайр ин гуфтаниам ки видеоҳои пештараро бинед, нафарони бемор ҳастед, нашаман ё ки спид ё ки масалан сил, умуман сафари Русия накунед, чунки проблема зиёд мешавад. ба шумо дар видеои пештара гуфта будам. дар амони худованд бошед. саволҳои такрорӣ бошад, ман ҷавоб намедиҳам, саволҳои нав бошад, дар поёни видео дар комментария нависед, вақт шавад ҷавоб медиҳем. ва видеоҳои манро бо диққат бинед. ба шумо кадом видео дар кор метавонед бинед. бо савол омад ки дар бораи переселенӣ. дар бораи переселенӣ чанд видео дорам ба забони тоҷикӣ. марҳамат бинед, ман такрор намекунам. дар